ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворо оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. чемпиони вазни нимёнаи UFC Леон гуфт ки зидди чемпиони вазни сабук Ислам Махачев ҷангидан мехоҳад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ҳадафи ман якум рақами паунд-фо-паунд UFC шудан аст. ҳадафи якуми ман камарбанди чемпионӣ буд. акнун бошад ҳадафи ман беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн шудан. барои ҳамин ман албатта тайёрам ки зидди Ислам муҳориба гузаронам. аммо дар аввал мо ҳардуямон бояд ки вазифаҳои худро дар вазнҳои худамон ҳал кунем. Ислам чанд муддат пеш аввалин маротиба камарбанди худро зидди ҷангвари вазни сабуки ҳақиқӣ ҳимоя кард. ҳозир ӯ 3 ҳимояи камарбанд дорад. ана баъди оне ки ман Билол Муҳаммадро шикаст медиҳам, ман низ 3 ҳимояи камарбанд мекунам. аз ҳамин сабаб мо баробар рафта истодаем. ман дида истодам ки муҳорибаи мо дар оянда баргузор мегардад, гуфтааст Эдвардс. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев ният дорад ки барои дуюм камарбанд зидди Леон муҳориба гузаронад. ана худи Леонро бошад муҳориба зидди Билол Муҳаммад дар турнири UFC 304 рӯзи 28 июл интизор аст. тобови ҷангвари вазни ним сабук UFC Диего Лопес дар визови Мавсар Евлоев ҷавоб дод. роҳбарони UFC ба ман кафолат доданд ки муҳорибаи навбатии ман зидди ҷангвар аз топ 5 рейтинг мешавад. барои ҳамин айни замон муҳориба бо Евлоев дар нақшаи мо нест. агар ки ӯ аз ҳама варианти охирон бошад, пас мо ин муҳорибаро қабул мекунем бе ягон проблема. аммо назар карда ба он ки мо ва дастам бо UFC маслиҳат кардем, пас моро тамоман дигар муҳориба интизор аст. ҳамаи корҳои кардаи маро ба назар гирем агар, пас ман фикр мекунам ки аз реванш бо Мавсар дида ман зиёдтар чизро арзандаем. дар оянда аниқ мо бо ӯ боз во мехӯрем. ҳозир бошад ӯ метавонад ки дар кӯҳҳо пинҳон шуданро идома диҳад, гуфтааст Лопес. хотиррасон мекунем ки Диего Лопес аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC маҳз зидди Мавсар Евлоев гузаронида буд ва бо қарори доваро шикаст хӯрда буд. чемпиони вазни 57 килограмми ACA Курбан Гаджиев ба мухлисони Точик, махсусан ба мухлисони Азам Гафоров муроҷиат карда чунин суханҳо навишт. дер боз шуд ки ман аз қафас дур будум. аз ҳамон фазое ки ман худро дар ҳақиқат гурусна аз дурахшониҳо ҳис мекунам. рӯзи 16 август дар турнири ACA 178 ман ин гуруснагии худро пурра сер мекунам. мухлисони ҳарифи ман тайёр шавед, шуморо нокомёбӣ интизор аст. ман ин ғалабаро мегирам ва камарбанд бо ман мемонад. эн стил иншааллоҳ, навиштааст Гаджиев. хотиррасон мекунем ки рӯзи 16 август Курбан Гаджиев ва Азам Гафоров дар якдуфинали гран-при вазни 57 килограмми ACA вохӯрда муҳориба барои финал баромадан мегузаронанд. ҳамчунин дар ин муҳориба Курбан Гаджиев камарбанди чемпионии худро зидди Азам Гафоров ҳимоя мекунад ва агар ки Азам ӯро шикаст дода тавонад, пас ҳам чемпион мешавад ва ҳам ба финал мебарояд. барои ҳамин ба Азам омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.